метавонед? Сӯзишворӣ, пробеги мошин қати ман. 16 546 нафар иштирокчи аст. Удачи каждому, и надеюсь, что все будут очень рады и довольны. Ширкати «Ориё» барои шумо сӯзишвориаш писанд аст? Беҳтарин. Ҳама вақт ҳамин хел бозиҳои ташкил кунанд, ки мо ҳам соҳиби бурд шавем. «Ориё» ба пеш! Анаи наушник кардед. Телефон кади шияку стиралка гуфти. Э, не, оё бовар доштед, ки соҳиби туҳфа мешавед ё ин ки не? Ростӣ, барои туҳфааш не, барои ҳамин сӯзишворӣ хуба. Туҳфа хоҳӣ аз «Ориё», ба «Ориё» биё. Браво, муборак бошад!